риштаҳо дар дастони назокат симо пайдо мекунанд ва ба бозича табдил меёбанд. бозичаҳои бофтаи ӯ чеҳраи шодро тасвир мекунанд. манба зиёдтар аз мультфилмҳо фармоиш мешавад. марши медвед гуфтагӣ, саниманин ба наздики три кота гуфтагӣ, се гурбача гуфтагӣ ва филми тасвириҳо ҳаст. аз ҳамонҳо фармоиш медиҳанд. ин ҳунарро ӯ аз интернет омӯхт. маҳсули ҳунари назокат харидори зиёд дорад. бозичаҳояшро дар шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғ ва тариқи онлайнӣ онҳоро мефурӯшад. меҳнати дастиро хеле одамон қадр мекунанд. фармоишаш бисёр аст. ин фармоиши ин додагӣ ки ин пряжи вай кати бофтагӣ акрил кати ин бориктар ҳаст. меҳнаташ ҷудо бисёр аст. ин ба ман зиёда аз 5 рӯз меҳнат кардам. ин 130 сомона тайёр шуд. назокат дар деҳаи дурдасти далёни поёни ноҳияи деваштиҷ зиндагӣ мекунад. сутунмуҳраи ӯ дар 1.5 солагӣ осеб дид ва роҳ гаштан барояш душвор шуд. соли 2007 издивоҷ кард. шавҳараш дар ошхонае дар ноҳияи Масчоҳ кор мекунад. ман ҳозир аз радиои озодӣ наворбардор омадам. ман ҳозир наворбардорӣ карда истодам. назокат бештари вақти худро дар олами маҷозӣ мегузаронад. бо харидоронаш суҳбат мекунад ва назарҳои онҳоро зери акси маҳсули кораш мехонад. васфи ҳунараш аз ҷониби корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ маҳсули корашро бештар ва сифаташро хубтар кардааст.